ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунанд. салому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристи ҷей. Видеои имрӯзаи мо дар бораи эълон кардани парвозҳои чартерӣ аз Федератсияи Россия дар моҳи ноябр. Вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон эълон кард ки дар моҳи ноябр аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон 112 парвози чартерӣ муқаррар гардидааст. Яъне тамошобинони азиз, пеш аз рӯйхати пеш аз дар бораи 112 парвоз суҳбат кардан як чиза аввал камтарак ба шумо мефаҳмонам. Мумкин ҳозир баъзе нафаро бигӯянд ки дирӯз Россия пешниҳод кард ки бо ютер парвозҳо муқаррар кардагӣ ва боз парвозҳои чартерӣ монданд. Барои чӣ? Бародарони азиз, парвозҳои ютер чихеле ки мо қайд кардем танҳо санаи 14, 21 ва 28 ба нақша гирифта шудагӣ астад. Мисол мегирем дар моҳи ноябр бо ширкати ютер 4 парвозе аллакай, якташ аллакай ба анҷом расид ва дигарош 14, 21, 28 муқаррар кардагиянд. ба ҳамин хотире ки кам муқаррар кардагиянд, ҷумҳурии Тоҷикистон ба мисли ҳарвақта худаш боз тасмим гирифт ки бо ширкати Somon Air аз Россия аз чандин шаҳрҳое ки муҳоҷирон шаҳрвандони тоҷик қарор доранд ва хоҳиши омадан ба Тоҷикистон доранд 112 парвози чартерӣ муқаррар кунанд. ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай. Айноми юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунад. тамошобинони азиз, ҳоли баъзет мегӯянд ки номерои посольства дар корай ё ки баъзе нафарат мегӯянд ки мо берун аз Москва қарор дорем чӣ тавр ба посольства муроҷиат кунем. Бародаро, дар ҳамин Google бинависем ки контакт посольства Душанбе в Москве. Мақсад ҳамин чиза бинависем, номерои телефоншон мебирояд. Номерои анаму посольстваи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москва. ва дар ҳолате ки шумо берун аз Москва қарор доред, тамошобинони азиз, дар ин ҳолат шумо вақте ки ба ҳамун посольства муроҷиат карде, занг заден, метавонед ки аз ӯ номерои коркунои консулгарии дигар минтақаҳоро пурсон шавед. Яъне ки берун аз Москва дар Санкт-Петербург, Казан, Иркутск, Екатеринбург, Новосибирск, умуман дар ҳама ҷо коркунои консулгарии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд ки ба шаҳрвандои тоҷик кӯмак мерасонанд. аз сабабе ки мисол посольства дар ҳар як шаҳр намекунанд, танҳо дар ҳамин мисол Москва кардагиянд. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ бигирем, ҳамихе дар як посольства дар чандин ҷоҳош бисёр намекунанд. ба ҳамин хотир коркунҳои дипломатӣ, консулгарӣ муқаррар мекунанд барои кӯмак расонидан ба шаҳрвандон. Инак акнун ҳозир бародарони азиз, мо 112 парвоза ҳамаша ба шумо намехонем, чунки агар 112 парвоза ма иҷа ҳамаша бихонам, мумкин ҳам худам монда бошам, бефара бошам, ай гап занира ҳам шумо аз гӯшкунира бефара мешавед. ва танҳо ҳозир ма шаҳрҳоша мегӯм ки аз кадом шаҳрҳо парвоз муқаррар кардагиянд, то шумо дар ҳамин шаҳрҳо агар қарор дошта бошед, мақсад ки аз пайи омадантон бошед, аз пайи тайёрӣ, аз пайи муроҷиат кардан ба посольстваи ҷумҳурии Тоҷикистон. Мақсад аз 7 ноябр аллакай парвозҳо сар мешаванд. ва ногуфта намонад тамошобинони азиз ки дар як рӯз 4-5 рейс муқаррар кардагиянд. ҳар рӯз то 30 ноябра 4-5 рейс ба Тоҷикистон, ба шаҳри Душанбе шидан мегирад. Рейсҳо аз Москва мешаванд ва аз Екатеринбург, аз Санкт-Петербург, аз Уфа, аз Новосибирск, аз Москва боз, аз Сургут, аз Краснодар ва боз аз Екатеринбург ва аз Сургут, Казан,
Уфа умуман аз ана ҳами шаҳрҳо парвозҳо муқаррар кардагиянд. Иҷада ҳамаш пафтор нанавистагиай. Мақсади гап ки аз 6-7 шаҳрҳои Россия парвозҳо ба анҷом мерасанд то рӯзи 30 ноябри ана ҳамин соли равона. Дар бораи мунтазам шудани парвозҳо ҳоло ягон хабари аниқ ё дақиқ нестай ва мо видеои пештаре ки кардагем оиди парвозҳои авиалинияҳои Уральский ва Ютер дар уҷара мо таъкид кардагем ки нодуруст нафаҳмед, ин суҳбат дар бораи парвозҳои доимӣ нарафтаестай, вале аз ҷониби Россия ҳамида ширкат парвозҳои хича шурӯъ мекунад. Тамошобинони азиз, умедвор ҳастем ки хуб фаҳмиден ва хуб дарк карден, чунки мо чӣ хабари буд ба роҳи осониву ба тарзи осон ба шумо фаҳмондадиҳӣ кардем. Ва агар дар ин мавзӯъ ягон савол дошта бошен, даромада дар ҳамун Google рақамҳои посольствора пурсен ё касе ки дар посольство наздиктар бошӣ бирен ҳамунҷа хитон пурсон бошен, ва бо маълумоти пурратар ба шумо мерасонанд ки чӣ кор кунен тезтар ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёен ва ҳамин қадарша гуфта метавонам ки бе посольство шумо ба ҷумҳурии Тоҷикистон омада наметавонед. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Агар ки ягон нофаҳмӣ боша, ягон саволи дигар дошта бошен, дар Google рақамҳои посольствои Тоҷикистона дар шаҳри Москва бизанен, мебироя ҳамунҷо муроҷиат кунен, ё касе ки дар посольство наздиктари бирен аз наздик маълумоти пуррара дастрас кунен. Дар канали Юристиҷаи обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.